салом ба шумо мухлисон. ин барномаи дар шабакаҳои иҷтимоист. ман фирдавси хурсандам. рафтем. юрген клопро беҳтарин мураббӣ дар англия мегӯянд. ин гап ҳам ту нест, ин сухан исбот мехоҳад. чемпион гардонидани ливерпул воридаста баъди 30 сол исботи он аст ки Клоп воқеан бузург аст. ассотсиатсияи мураббиёни Англия ба мутахассиси олмонӣ Юрген Клопи 53 сола унвони беҳтарин сармураббии мавсими гузаштаро сазовор донистанд ва ба ӯ ҷоизаи ба номи сэр Алекс Фергюсонро доданд. Имсол Ливерпул бо 99 хол дар садри ҷадвали премияраи Англия қарор гирифт ва ба ин тартиб чемпиони премияра эълон шуд. Ош шава. ҳабиб Нурмагомедов, разгари муваффақи доғистонӣ ки чанд вақт пеш падари худро аз даст дод, ният дорад нақшаҳои падари марҳумашро амалӣ намояд. инро ҳабиб не, балки сарвари ҷумҳурии Доғистон Владимир Васильев расонаӣ кард. мо ҳам фармони президенти Федератсияи Русияро дорем ва ҳам қарзи худро бояд ба хотири эҳтироми рӯҳи Абдулманаб Нурмагомедов иҷро намоем. ӯ мушовири беҳтарин буд ва дар ҳама корҳои варзишӣ саҳми худро мегузошт. аз ин рӯ мо ӯро қадру эҳтиром мекунем. кор кардан дар ин лоиҳаҳое ки ӯ пеш мебурд барои мо ҳам қарз асту ҳам ифтихор. мо ҳатман ҳамаи лоиҳаҳоро ба сомон мерасонем. дар ин лоиҳаҳо чандин бинову маконҳои варзишӣ ҷой гирифтанд ки ин ба рушди варзиш дар Доғистон кӯмак хоҳад кард, гуфтааст Владимир Васильев. ҳабиб Нурмагомедов дар такмияти суханони раисҷумҳури Доғистон чанд сухан гуфт. мехоҳам миннатдории худро ба шахсоне ки падарамро эҳтиром мекарданд расонам. ӯ нақшаҳои зиёд дошт ва ин дар гардани ман қарз уфтод ки ба сомон расонамашон, навиштааст ҳабиб Нурмагомедов. худо раҳмат кунад отаи ҳабиба. Сергей Жуков, фронтмени гурӯҳи машҳури Руки Верх, дар мавриди наворе ки Артем Дзюба дар саҳифаи инстаграми худ партофтааст, сухан гуфт. Артем Дзюба баъд аз ғолибият дар финали ҷоми Русия дохили самолёт зери оҳанги машҳури гурӯҳи Руки Верх бо номи «Ай-яй-яй» лаб меҷунбонид. ин наворро худи Жуков дар саҳифаи инстаграмаш бознашр кард ва навишт ки Артем биё дуэт мехонем. ин пешниҳод мисле ки ба Артем Дзюба писанд омадааст. ҳоло акнун намедонем ки онҳо воқеан дуэт месароянд ё на. дар ин баробар Артем Дзюба ҳамроҳ бо ҳамдастаи дигараш Сардор Озмун имсол беҳтарин бозингари премияраи Русия дониста шуданд. ҷавоб тавассути навор ба Серхио Рамос аз ҷониби размгари машҳури ирландӣ Конор Макгрегор. мо дар барномаи қаблӣ ба шумо гуфта будем ки чӣ хел Рамос ба сабки Конор голи задаашро истиқбол мегирифт. капитани дастаи Реал Мадрид Серхио Рамос дар вақти тамрин гол зад ва онро бо услуби Конор Макгрегор истиқбол гирифт. ин амали худро Рамос дар инстаграмаш монд ва ба Конор ишора карда навишт ки чӣ андеша дорӣ Нотариус. Нотариус ин исми мустаъор ё тахаллуси Конор Макгрегор аст. ирландӣ ба Рамос ҷавоб навиштааст ки беҳтарин зарбаи мустақим ба кунҷи дарвоза дӯсти ман ҳала Мадрид. инро Конор дар ҷавоби навиштаҳои Рамос гуфт. ҳамакнун Конор Макгрегор навореро расонаӣ кард ки он ҷо ӯ бо як зарбаи қавӣ гол мезанад ва зери он навиштааст ки чӣ андеша дорӣ Серхио. Конор Макгрегор ва Серхио Рамос чанд вақт шуд бо якдигар ба ҳамин восита дӯстии худро нишон медиҳанд. дӯстии онҳо дар ҳоле пойдор шуд ки баъд аз мағлубияти Конор аз ҷониби ҳабиб, Рамос ҳангоми вориди майдони футбол шудан сабки Конорро таҳқир сохта буд. баъди интиқоди Конор, Серхио Рамос аз ӯ бахшиш пурсид ва гуфт ки ин шӯхӣ буд. баъди он дар шабакаҳои иҷтимоӣ онҳо аз дӯстӣ дарак доданд. баргузории бозии ҷавобӣ миёни дастаҳои Реал Мадрид ва Манчестер Сити дар доираи рақобатҳои даври якашниҳоии Лигаи Чемпионҳо зери таҳдиди баргузор нашудан қарор дорад. ин дар ҳол аст ки дар Испания чанд рӯзи охир аз мавҷи бузурги паҳншавии бемории коронавирус сухан меравад. пойгоҳи иттилоотии Марка хабар медиҳад ки дар Британияи бузург бо ашхосе аз Испания ворид шуда муддати 14 рӯз карантин пешбинӣ шудааст. аз ин рӯ баргузории бозии ҷавобӣ миёни ин ду даста зери суол меравад. гуфта мешавад ки дар сурати роҳ наёфтани бозингарони мадридӣ ба Англия шояд бозӣ дар Португалия баргузор гардад. аммо ин ҷо ҳам шояд дорад. шояд. Месси ба Интер меравад ё не? Безор шудем аз ҳамин овоза. ниҳоятан ҳамин сармураббии дастаи Интер Антонио Конте ҳам гуфт ки Месси ба Интер намеояд.
мефаҳмед ё не намеояд? Тамом ва салом. Журналистон дар як нишасти матбуотӣ аз сармураббӣ суол карданд ки Месси меояд ё не? ӯ ҷавоб гардонидааст ки овозаҳо дар мавриди ба Интер омадани Месси дурӯғ аст ва аз мухлисон даъват кардааст ки ба чунин хабарҳо бовар накунанд. омадани ӯ ба Интер ҳатто дар ҳушу хаёли Месси нест. Месси ба Интер намеояд, гуфтааст Антонио Конте. хай ҳамин одаме ки хоҳиши рафтан надорад чӣ маҷбур мекунед? Жозе Маорино бешубҳа яке аз мураббиҳои беҳтарини олам аст ва ӯ инро чандин бор исбот кардааст. Дар ин баробар ӯ истеъдоди ҷавоб додани андак-мандак суолҳоро дорад. Сода карда гӯем ба суолат чуноне ҷавоб медиҳад ки аз соли додагит пушаймон хоҳӣ шуд. Дирӯз ба ӯ суол доданд ки исбот кунад ки ӯ беҳтарин мураббӣ аст. акнун таваҷҷӯҳ кунед ба ҷавоб. Шумо мегӯяд ман чизро бояд исбот намоям. вақте ман сармураббии бошгоҳи Тоттенхем шудам, даста дар мавқеи 14-уми Премер-лига қарор дошт. мо 8 хол аз дастаи Арсенал кафо будем. акнун мо ба Лигаи Аврупо роҳ гирифтем. ин як далел барои гапи шумо буд ва ман қарздор нестам ки пеши касе чизеро исбот намоям, гуфтааст Жозе Маорино. ана ин хел ҷавоб медиҳанд. ягон кас он гапи дигар дорад? Микел Артета дар мавриди нақшаҳои нави худ дар мавсими оянда ҳарф зад ва гуфт ки аршав ин бори бозингар дар кор мо ба гуфти худамон. ӯ дар нишасти матбуотӣ хати ҳамлаи дастаи Арсеналро мавриди таҳлилу баррасӣ қарор дод ва гуфт ки мо дар хати ҳамла махсусан дар мавқеи рақами 10 мушкилӣ дорем. як бор ёд доред бозингаронеро ки рақами 10-ро ба бар карда буданд: Андре Аршавин, Расицки, Ремзи, Мхитарян ва дигару дигар. ҳозир дар мо чунин бозингар намерасад. аз ин рӯ мо талош мекунем ки ҳамин мавқеъро пурра намоем, гуфтааст Микел Артета. имсол барои дастаи Арсенал соли нобарор буд. бигзор нақшаҳои онҳо ҳам амалӣ гардад. чанд сол шуд бечораҳо хурсандӣ накарданд. ба ҳамин тамом, то дидори навбатӣ, хайр.